13 июл президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд корхонаи коркарди меваю сабзавоти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Доро Арт Фудро ба истифода доданд. корхонаи муосири саноатӣ аз ду хати технологӣ иборат буда, иқтидораш дар як моҳ коркарди то 600 тонна меваю сабзавотро ташкил дода, дар як сол ба 7200 тонна мерасад. дар маҷмӯъ 28 намуди меваю сабзавот аз ҷумла себ, нок, олӯи сиёҳ, лимӯ, хуч, пиёз, сабзӣ, каду, қаламфур, карам ва намудҳои гуногуни кабудиро кор кард ва аз он мувофиқ ба стандартҳои байналмилалӣ маҳсулоти ғизоии содиротӣ истеҳсол менамояд. маоши моҳонаи кормандони корхона аз 4300 сомонӣ боло аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди корхонаи нави саноатӣ ва коркарди ашёи хуми маҳаллиро то сатҳи ниҳоӣ намунаи амалишавии ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар арзёбӣ намуданд. ما ساکنان شهر خوجند فرهمند از آن هستیم که امروز در شهر باستانی ما کارخانه نوی صنعتی گشوده شد و ما می توانیم همه روزه در اینجا آمده کار و فعالیت کنیم. کارخانه در اساس تکنولوژی نو کار میکند و محصولات گوناگون کشاورزی را کارکرد میکند. ما مینداری خودمان را به پیشوای ملتمان میرسانیم که برای ما چنین شرایط خوبی کاری را فراهم آوردند. меваю сабзавот аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъоварӣ ва дар ин корхона кор карду аз он 50 намуди маҳсулоти содиротӣ омода карда мешавад. аз ҳама муҳим корхонаи нав метавонад ҳосили то 1000 гектар заминро кор кард ва аз он маҳсулоти гуногуни хӯрока тавлид намояд. аз ҷониби дигар тавассути коркард талафёбии маҳсулоти кишоварзӣ дар фаслҳои тобистону тирамоҳ пешгирӣ мегардад. корхонаи мазкур дар як коркарди меви сабзавот мебошад. дар як соат 3 тонна иқтидор дорад, дар 8 соат 24 тонна истеҳсол мекунад. яъне ки маҳсулоти тайёр 450 то 460 кило мо мегирем ва ҳамаи онҳо коркард карда дар асоси талабҳои ҷаҳонивӣ ба хориҷ содирот карда мешавад. хоҷигидорҳо метавонанд маҳсулоти худашонро ба ин коргоҳи нав оварда супоранд ва музди муфташонро ба даст оранд. ин коргоҳ иқтидораш 1000 гектар заминро маҳсулоташро қабул карда метавонад. мехостам миннатдории худамро ва ҷаноби олӣ пешвои муаззими миллат барои дастгирии соҳибкорӣ миннатдории худамро изҳорам. дар марҳилаи якум то 80 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шуданд ва баъди ба фаъолият оғоз кардани марҳилаи дуюми корхона ин теъдод ба 300 коргар расонида хоҳад шуд. мо имрӯз хушҳол ҳастем ки корхонаи истеҳсолии Доро Арт Фудс ба фаъолият оғоз намуд. мо сокинони шаҳри Хуҷанд хурсанд ҳастем ки дар шаҳри Хуҷанд чунин корхонаи калони истеҳсолӣ бунёд ёфта беш аз 20 намуд сабзавоту меваҳои ватанӣ коркард намуда ба бозорҳои ватанӣ ва хориҷи кишвар содирот карда мешавад. миннатдории самимии худро ба роҳбари давлат мерасонем ки соҳибкоронро дастгирӣ менамоянд ва мо бо ҷои кори доимӣ таъмин мешавем. тибқи нақша дар марҳилаи дуюми корхона бунёди сардхона, коргоҳи бастобанди меваю сабзавот, озмоишгоҳи замонавӣ барои омӯзиши таркиби хок ва дарахтони мевадиҳанда дар назар аст. баъди таъсисёбии озмоишгоҳ, хоҷагиҳое ки бо корхона ҳамкорӣ мекунанд дар доираи таҳкими робитаи илм бо истеҳсолот таркиби хок омӯхта шуда барои баланд бардоштани ҳосилхезии замин тавсия ва маслиҳатҳои муфид дода мешавад. технологияи корхона аз Италия ва Чин ворид карда шудааст ва имкон дорад ки мувофиқ ба талаботи бозорҳои ҷаҳонӣ маҳсулоти ғизоӣ истеҳсол намоянд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи коргаронро ба истифодаи ба мавриди имтиёзҳои пешниҳодкардаи ҳукумати кишвар, ҷалби сармоя, афзалият дар истифодаи технологияи муосир, коркарди ашёи хом то сатҳи ниҳоӣ ва рушди саноати миллӣ ҷалб намуданд.